артиши миллӣ рукни муҳими давлатдорӣ ба шумор рафта дар ҳифзи марзубум арзишҳои миллӣ ва муҳимтар аз ҳама ҳамчун сипари боэътимод дар пойдории сулҳу субот нақши калидӣ дорад. артиши миллӣ бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти мураккаб бидуни пояҳои моддиву техникӣ таъсис дода шуда дар замони собистиқлолӣ ба як нерӯи пуриқтидор ва мактаби бузурги матонату ҷавонмардӣ табдил ёфт. ин нуктаҳо зимни чорабинӣ бахшида ба рӯзи артиши миллӣ ки бо ибтикори масъулини иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти суғд ташкил гардида буд баён ёфт. баромадкунандагон таъкид намуданд ки иқтидори мудофаавии ҳар кишвар имкон медиҳад ки марзубум муҳофизат ва арзишҳои миллӣ ҳифз карда шавад. имрӯз дар ҳамаи қисмҳои низомӣ барои сарбозону афсарон шароит муҳайё карда шуда раванди хизмати диловарони ватан зери таваҷҷӯҳи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. иброз гардид ки хизмат дар сафи артиши миллӣ ва ҳифзи марзубуми ватан вазифаи муқаддаси шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳифзи ватан ӯҳдадорӣ ва муқаддаси ҳар як шаҳрванд буданашро Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи олии ҳуқуқӣ эълон мекунад. тибқи моддаи 43-юми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. бо қаноатмандӣ гуфта шуд ки имрӯзҳо ҷавонони ватандӯст бо ҳисси ифтихор ва эҳсоси масъулиятшиносӣ ба хизмати модар ватан мераванд ва рисолати худро дар назди халқу ватан содиқона иҷро менамоянд. мусаллам аст ки хизматҳои фидокоронаи фарзандони фарзона ҳамеша аз ҷониби ҳукумати мамлакат қадр карда мешавад. дар ҳамоиш аз ҷониби иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти суғд ба чанд нафар тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба заҳматҳои фидокорона тақдим карда шуд. ташкили чунин чорабиниҳо дар сохторҳои соҳаи маориф пеш аз ҳама боз ҳам бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар ниҳоди наврасу ҷавон ва арзгузорӣ ба дастоварди замони собистиқлолӣ маънидод мегардад.